Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ҳар яки шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе, 4 март, дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем, ки 100 доллар баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1185 сомонӣ. Бародарҷону хоҳарҷон, дар ҳамин видео лайк мон ва ба канали мо подписаться бикун, аз шумо чизе намерава. Раҳмат ба он касое, ки моро дастгирӣ карданд. Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. Дӯстони азиз, курси рубл: 1000 рубли русӣ баробар ба 120 сомонӣ ҳаст. Ҳар он чизе ки ҳаст, бо тариқи Бонки Миллӣ бар шумо пешниҳод кардем ва ноумед намешавем, иншоаллоҳ, ки рубл боло мешавад. Касое ки мехоҳанд паспортҳои худшона бисанҷанд, ку запрет, депорт чизе ҳаст, нест, ҳамира воқеан фаҳмидан мехоҳанд, ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи WhatsApp нависед. Албатта, иам ҳамкорои мо ҳай. Албатта, менеҷери мо бар шумо ҷавоб метавад ва паспортҳои шуморо, загранпаспорта тафтиш мекунад ва мефаҳмонад, ки чӣ гап шид ё не, яъне ки барои тафтиш кардани паспортҳои худтон аз запрет ва депорт. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст, важный боша, 50 000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касоне ки дар Ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо, интизори хабарҳои дигар бошед.